Салом духтарам, хуш омадем ба канали мо. Имрӯза видеои ман аз ҳамин тайёр кардани пирожки бо кабудӣ оғоз мекунам. Иҷода камтарак пудинаву барги лаблабу дигар кабудиҳо харидам. ҳозир боша ма сковородкада камтарак равған рехта гушта бирён кардесам. Гушта ки бирён кардем 7 минут. Камтарак намак ҳамроҳ мекунем. Баъд пиёза 2 пиёз гирифтам. Пиёзам ҳамроҳ карда бо гушт бирён мекунем. Баъд баргоя кабудиёя ҳамроҳ мекунем. Неҷа кабудиёяма шуштам, реза кардам, тоза кардам ҳамаша. Инам ҳамроҳ мекунему. Камтар об андохта, кришкаша пӯшида то обаш қоқ шидана дам мепартоем, барои ки гушт мулоим шава, гушт паза. Ина духтаро начинка тайёр шид, полностью обаш қоқ шид. Иҷода боша духтаро ман хамири дрожжи кардагиам, хамири оддии дрожжевой. ҳозир бошад ман зволача гирифта пирожкиҳоя сформировать кардам, мепазам. Хеле ки диден ман уже сковородада чӣ рехтам, равған рехтам, вай гарм шидан гирифтесай. Иҷода боша пирожкиҳоя печонда, баъд якта пухта мегирем. Духтарини пирожкиҳо тайёр шидан. Нимша ҳозир шавҳарам омадан ва ё хӯрдан. Қайдикаш монд. Инеҷада боша духтаро амиқа хамир монд. Ҳозир ман аи хамир пицца тайёр мекунам. Барои ин чида пергамента камтарак равған рехта хамира тунук мекунем. Баъд кетчуп мерезем. Ман пиццада пиёза нағз мебинам, лекин кӯдакона мехӯранд. Барои ҳамин як тарафашда фақат пиёз мекунам. Баъд дигар маҳсулотоям ба болои хамирмон мегузорем. Духтаро начинка метавонад ки любой хел шава. Чизе ки шумода маъқул боша, ҳамона метавонем ки истифода барен. Баъд духовкаи ман режим пицца дора, ҳамон режимда монда. Ман где-то 15-20 дақиқада пухта мегирам. То тайёр шидани пицце духтаро бекор намеистему. Посудае ки чиркин кардаги будем ҳамоноя мешавем.